суханро дониста гӯй, то ки дӯстро душман нагардонӣ. суханро дониста гӯй, то ки дӯстро душман нагардонӣ, зи ҳарфи бетаъммул ошно бегона мегардад. суханро бар касе гӯй, ки расад бар қадри гуфторат. дилатро бикшо бар касе донад феълу рафторат. сангеву гиёҳе, ки аз он хосияте ҳаст, аз одаме беҳ, ки дар он манфиате нест. бародар, мо як одами оддием. ягон кас аз зӯроварӣ кати ягон чӣ нафаҳмондастем. касе ки қабул кна марҳамат, касе ки қабул накна марҳамат. худо ба пасчун бародар. байде бе поён бехонум, барои мардуми бадахшон бехонум. ин шеърро гӯш мекунед, кайф